Друзья, дорогие подписчики, добро пожаловать в мой канал. 18 марта в Чанаккале очень важный день. Целых два грандиозных события, которые я буду транслировать для вас, мои дорогие друзья. Начало 18 марта в часов 11:00 открытый самый большой мечеть, самый большой, самый красивый мечеть в этом городе. Я буду ждать вам в этот день, в это время, чтобы вы тоже могли посмотреть живую, как это выглядит, эта мечеть. Салому алайкум, бародарони азиз ва ҳамватанони гиромиқадр, хуш омадед ба канали мо. Мехоҳам барои шумо як чизи хабари хуб ва беҳтарине барои шумо бигӯям. 18 март дар Чанаккале як рӯзи хеле муҳим аст. Ду чорабинӣ бо шукӯҳе, ки ман барои шумо, дӯстони азизам, пахши мустақим хоҳам кард. 18 март соати 11, 11:00 дар канали ман ба номи «Жить в Турции Азиз ТЖ» мушоҳида мекунед. Якум, калонтарин масҷид дар ин шаҳр, дар шаҳри Чанаккале аст, боз карда мешавад дар ин рӯз, рӯзи 18-ум, халос шудани Туркия, аз алалхусус шаҳри Чанаккале, аз дасти англичано. Хоб, дар ин рӯз як мости калонтарине, ки дар дунё якум ҷоро мегирад, дар ин шаҳр аст, рӯзи 18 март боз карда мешавад ва инчунин ин масҷиди калон, ки мо шумо мебинем, ин масҷид боз карда мешавад. Ва дар ин ҷоҳо ман мехоҳам барои шумо, яъне, пахши мустақим барпо кунам. Шумо, иншоаллоҳ, бо мо бошед, ҳамин вақтҳои хуба аз даст надиҳед.